Sadijo, now ya приключениши. Чиқари приключени? Инами занякай собирай ку? Ями собири химо? Ҳами коргар ҳо. На умад дар ҳами дуруку инам хали қалоқала шиде. Чуа? Ҷанг шида намедонам. Медони акай собирчи гу? Янга ка қар кадраф. Акай собир амҷа таре. Эй занак, бира рафтан биги. Оле ба як тори мӯи сарм ку зор мешай. Овай мӯи сар надору ку? О мам ҳамура гуфтанӣ будум охир. Сумаҷон, мегӯм ҳамин рӯзои охир ҳамқа гӯшина мондесам, мегӯм хона бурам ягон чӣ бихӯрам биём абед кунам. Бачоли соат 9 хай 9 дай ки гӯшнагӣ дия чиду мемурам гӯшнагӣ дия. Ту бишин мо мерам миём. Майли хай бурам. Ҳеҷ ка набина табо хушрӯ бурам. Бача чӯ кади рангуру паридагӣ? Хайрияте, қириб риз меқбид ман. Брен гумчане хитонам холунам. Безор шуда байшим бо. Ман мерам ай хона. Акай сади. Чӣ гапа? Чӯ кадай қар кадаси? Бовар ки безор шудам айни хона. Ман мерам. Бема янгара гап безанам охи. Не, янгара чӣ гап мезани? Бохай, чӣ гапа ягони хеле қар кадаи? Бовар ки ҳамсояҷон ҳамин хонаро пури таракан лағат кардай. Ҳамин ними хомери намеги бихезм ку ай гӯшу таракан мерояд, ай гӯшу таракан мерояд, ай гириб билин мерояд, ай болои сарам мерояд. Бура мо безор шудам, ман мерам айни хона. Акай сади. Гардиш осон. Ман маслиҳатат метавонам. Маслиҳатат чӣ маслиҳати ҳамши кадем нашиде? Ака маслиҳатат метавонам, ҳамаш мебуроям, меравам. Маслиҳатат метавонам. Чӣ хели маслиҳат? Инем хонат ки дор омадӣ? Бугӯ ки ям хонада баланд. Дар ин хона ҳеҷ нест, бихӯрам гишна мондум. Дар ин хона ҳеҷ нест, гишна мондум. Гуфтам биги, во хичо изо мекашам мебуроям, меравам. Будрам, хеле бугӯ ман дар ин хона ҳеҷ нест, гишна мондум. Дар ин хона ҳеҷ нест, гишна мондум. Ман мероям, мерам. Мебуроям, меравам. Изо мекашам, мебуроям, меравам. Саломат боши, хеле гизалагӣ наки қар накарда. Осон ай кораш. Раҳмат ҳамсоя. Саломат боши. Дар ин хона ҳеҷ нест бихӯрем, дар ин хона ҳеҷ нест бихӯрем, гишнагӣ мурдум. Дар ин хона ҳеҷ нест бихӯрем, дар ин хона ҳеҷ нест бихӯрем, гишнагӣ мурдум. Чӣ гуфти занаки ҳамсоятра? Вақти сай? Ҳеҷ мега пули лифта бите. Чӣ пули чӣ? Пули лифт. Пули лифт? Ба намеё ки мо лесинса қати мебуроем мефурӯем. Гуфтум мо ба лесинса мефурӯем. Гуфтум мо сеюм этаж дем лифта чӣ кор мекунем? Хела хай пули лесинсара бите нагане. Биё. Салом алейкум. Салом алейкум. Сози ҳамсоя. Бира гумша ҳамсоя қити ҳаму совети доду ките. Бо чӣ гап шид охи? Гуфтагита кардам. Кадом гуфтагӣ ман? Ҳама тараканора. Ба чӣ таракано биромада рафтан охи? Не, хоб будум хонада, низ пишам. Якем айн пуштам тап шид. Ҳамин гаштам нигоҳ кардам, 1 миллион таракан ҷамъ шидай. Во! Гуфтам бихе хуҷин, авход овардем ты бухӯ.